ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 6 марти соли 2025 солай хонаҳои рӯйкаргиро навортон мекунем тамошо кунем. Барои реклама ҳатман дӯстон муроҷиат кунед. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон техника аппарат бошед, дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош рой кунед. Наворои байдна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама гарени када дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем. Дӯстон азиз, хулас барои реклама муроҷиат бакунед. ирӯза наворда 10 дона хона ҳастай. Хонаҳоро то охир тамошо кунед. Пашти ҳамаш ба видеонавора ироӣ кардан мона. ҳамаша эълонтон мекунем. Адресоро бо диққат гӯш кунед. Хонаҳое ки маъқултон мешавад баъдан рафта аз пеш мебинен, ҳамроҳи соҳиби мулкон масиҳат мекунед. Хулас ӯ тараф кори шумо. Аз мо реклама кардан аз шумо дӯстон лайкҳоро мондан дар канал подписатсия кардан ман навора сар мекунам. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузоперевозки Акаи Нозима тавсия метавонем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд бошад. Агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восеф, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ роим карданд ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград. Квартира духонага 51,5 метри квадратӣ, 6 этаж, новостройка, ориентир Ленинград, дар назди роҳ пеши светофор. Доми 9 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. Лифт дорад. Бо ремонти замонавӣ, ҳоҷатхонааш алоҳида, ҳаммом алоҳида, ошхона алоҳида, машуткаи 41-45 аз корвон ва гипрозем ба пеши хонара меравад. Дар назди хона масҷид, мактаб, садик, бозорча, коллеҷи тиббӣ, беморхона ҳамаш ҳастай. Хуб, кадоме ки харидорӣ карданӣ ҳастай, кухни гарнитурша аз ҳисоби хидм карда метавонем меган. Полни далши тамоми шароитҳои хуби замонавӣ қатъи кардагӣ 440 000 сомон нархаш. дута номер мондем, якта WhatsApp, якта дастӣ занг занед бачаҳо. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зарбдор, деҳаи Бештегирмон, Панҷосиёб. Дӯстони азиз, 11 сотиқ замин масоҳат, дорои 3 дархона. хона иборат аз 3 ҳуҷра, веранд, баня дорад. Дар дохили хона мебошад мактаб, мағоза, аптека, об, свет ҳастай. чӣ тавре ки дар видео тамошо кардасон, хонаҳо ҳамин ҳолат қарор дорад. сон Кӯлоб, ҷамоати зарбдор, деҳаи Панҷосиёб. ремонтҳои хона бад нест дӯстон. нархи хонара мақсад нархи дастрас мондан ки савдо шавад срочно. нафарое ки харидорӣ кардан ҳастен, нархи хона 255 000 сомонӣ. ҳамин ҳолат савдо карда мешавад. боз маълумоти бештар рақамҳои 25 25 занг занед. мегӯянд аз канали Саудо ТВ гирифтам. ака бо худаш мефаҳма. гирди хона забор гирифтагӣ, дарвозаи фасон часпондагӣ. ва дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. бачакҳоя савол бутам, лайкҳоро монден ё не? ҳамин чӣ қадаре ки лайк монен, лайкҳои шумо аввалаш худованду баъд сабаби савдошавӣ мешавад. чӣ қадар лайк зиёд гирифт, YouTube навора паҳн мекунаву ҳамо дар телефонҳои нафарое ки хонахар ҳастанд ва ёда баромадан мегирам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеш, вахши Камсамол. мақсад фурӯшӣ 6 сотиқ замин, 2 дархона,
ду та рақами дастӣ, якта WhatsApp гузоштан дар экрани шумо мебурояд. маъқул боша рафта бинен бихаренаш. Калидорш ва як хонаш банияш созай. Ови водопровод дора. бо ови каналам дора мега. свет дорем. хона 6 сол шид сохтан шуда. хона бо блоки замонавӣ, газоблок сохтагиай. 7 дарозиш, бариш 320 метр. хоб 7 дарозиш, бариш 320. хулоса хеле дӯстон азиз. мактаб аз хона 600 метр дур. рафтанаш ӯ қадар дур нестай. медпункт дора. масҷиди ҷумъахонӣ дар наздикай. ҳоҷатхона дора. ремонти хона созай. як хона ва калидор бо бания созай. фундаменто, ай ошхона, аловхона, бания, ҳоҷатхона ҳама рехтагӣ. мақсад занг занем дӯстон азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи вахш, дар райони вахш қарор дорад. деҳаи меҳробод. 26 сотих замин масоҳат, 3 дар хона бо верандаш. мактаб, аптека, садик ино наздиканд. ҳуҷҷатош нестай мега. ҳуҷҷато дар ҳисоби ҷамоатай, дар қайди ҷамоат мақсад қарор дорад. масҷидаш аз хона 200 метр роҳ масофаро ташкил метиҳад. хонаҳо инаи мақсади анҷомхонаву ошхонашай ӯ тараф хонаҳо мешаванд. масоҳати заминаш бошад дӯстон 26 сотих замин дорад, 3 дар хона. бори дигар такрор мекунам. ноҳияи вахш, райони вахш, деҳаи меҳрободда қарор дорад. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ. агар шумо харидори конкрет мебошед, аз умми канали Saudo TV занг занед, боз арзонтон мекунам. лайкорамон не бачаҳо азизам, ин лайкҳо чӣ қадар зиёд шавад, шумораи хонаҳои арзон омад дар канали мо монда мешавад ва ҳамин шахсиятое ки хонамон роӣ карданд иншоалло ба хости худованд савдо мешаванд. вақти хонаҳотон роӣ мекунед дӯстон, ранги ҳами акҳо видеонавор ка роӣ кунед, баъд ҳамо адресора дӯстон пурра нависонда роӣ кунед. ранги ҳами акҳо мисол хонатон ҳуҷҷат дора надора, обсвет дора надора, мактаб, мағозаву масҷид дигаро чӣ қадар дуру наздикай, ремонтои хона чӣ хелай. дар видео тамоми ҷои хонаҳотонро видео ка роӣ кунед ки ҳамо тамошобино мақсад фаҳманд ки хона кадом ҳолатда қарор дорад. баъдан нархҳоро аз рӯи ҳаво намонед, я нархҳои монед ки савдо шавад. дӯстон азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Навбаҳор, доми 5 этажа дар 3 этаж комнатмон қарор дорад. як комнатаи 34 метри квадратӣ. нархи квартира 310 000 сомон ва бо рубл бошад 2 580 000 рубл. дар ватсапшон 14 харидор бошен, занг занен. ремонт замонавӣ, документу сатвоиза, обсвети доимӣ. хона бо ҳамаи шароито ба чизу чорааш савдо мешавад. мақсад бе чизу чора неу, бо тамоми ашёҳои хона савдо карда мешавад. 310 000 занг занен бачаҳо азиз.
мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи чорякорон 5 комната 8 сотих замин масоҳат 350 000 сомон нарх. ана дарвозаро бинен, аз дарвоза дохили хона мешавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. хонаҳо ҳамаи ҳолат инами састаяни қарор дорад. дӯстони азиз, ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати деҳоти чорякорон деҳаи маърифатӣ да қарор доштааст. хонаҳо беремонт дар маҳалла оби шаҳрӣ ҳаст. дар наздикиш мағоза, масҷид, аптека ҳаст. ҳуҷҷатош техпаспорт дора. варианти алишира мебинем. мисол ба хонаҳай ба мошинай нагуфтам ба чӣ алиш мешава, ҳамиқа ки алиши вариантора мебинем. маъқул бошад агар алишам дӯстон карда мешавад. марамат дар ватсапшон 1171 ёки дастишон 35 занг занен. 350 000 сомонӣ мега. маъқул боша ҳамроҳи соҳибмулк масъя кунем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе. ана хонара бинен дак. ира мегирен, хато ремон мегирен. арзонтар ки буд навориш карда. анаи дуюм хона. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар теппаи Самарқандӣ. падвал болош хона. 3 комната обшӣ, иҷа калидорш. масоҳати заминаш бошад 6 сотих замина ташкил метиҳад. хона сохтмони нотамом, далши ремонтталаб. хона якум дем. теппаи Самарқандӣ, шаҳри Душанбе. нархи арзон 210 000 сомонӣ. касоне ки мехара дидесен кадом ҳолатай чӣ хели ремонтталабай. ҳамиқа кардиян савдош мекунад 210 000 сомонӣ. ватсапшон 61 67 метавонед ҳозир занг бизанен. боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк дастрас бикунед. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб дар Шатал қарор дорад. 4 комната, масоҳати 6 сотих замин. ин тараф барак, ошхона, анҷомхона ва дигарош. хонаҳо ремонтшон, мисол падабой тайёркардагӣ, ҳамин ҳолат кардагӣ 245 000 сомонӣ. нарх. хона дар сиёви боло, Шатал, дорои 4 хона. 3 этаж, ремонти 80%. 6 сотихаш замин, обсвет ҳастай, качалка ҳам дорад. қафои заводда хулас қарор дошта. дӯстон азиз, хоб срочни фурӯшӣ 245 000 сомонӣ. маъқул боша ҳамроҳи соҳибмулк 58 номери дастии соҳибмулкай метавонед боз занг бизанен, масъя карда бигирен. шумораи лайко камай, ҳаррӯза 70-80% нафаро меҳмон ҳастен. хушомаден. адуши дастгира фаромӯш накунед. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ боз дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зиракӣ. дорои 3 ҳуҷра, 3 комната, масоҳати 8 сотих замин. бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад.
фурӯши 8 замин, 3 комната, деҳаи Ҷерқалъа. иборат аз 3 ҳуҷра, долон, веранд, падвал, чакдон, ҳаммом, ҳоҷатхона, оқилхона. 17-18 бута дарахтҳои мевадиҳанда: хурмо, олуча, гилос, ангур, анор. гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ. хуб, чӣ хел мебинед? Ремонтошам фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. Боз маълумоти бештар аз соҳибмулк. номерои 7272 соҳибмулкай метавонен занг занен. боз бештар маълумотша пайдо бикунем бачаҳо азиз. 290 000 сомонӣ. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната квартира бо нархи 310 000 сомонӣ. нигоҳ кунед, 3 комната квартира 310 000. дар 4 этаж 50 метри квадратӣ, Истиқлол 16 дар Гулистон, шаҳри Гулистон, Қайроқумда қарор дорад. срочна дар сентри шаҳри Қайроқумай мега Истиқлол 16. касе мехара ошиш шава. инам арамад ремонти фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. успед ки бигириш. аз мо навор кардан, аз шумо тамошо кардан. навори мо фикр мекунем ки навори беҳтарин шид. 10 та хона қабул кардем, шумода эълон кардем, рекламатон кардем. чизе роӣ кардан, чизе хоҳиш карден, чизе ки ёфтем, ҳамаша мондем. ва далши боз хонаҳотон роӣ кунен. Саудо ТВ без посредник кор мекуна. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. лайку хати поддержка кунем. номерои ма барои реклама кардан: мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунем. реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотон аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариё менависен. фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.